раванди пуршиддати авзои ҷаҳон, таъмили андешаву афкори ғаразнок, мавқеи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон, тасвири дунёи пур аз издиҳом дар низоми бенизомии ҷаҳон. салом бинандагони азиз, барномаи сиёсиву таҳлилии раванд аст аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо. ман Умед Мирализода, муаллифи барнома. мавзӯи имрӯзаи барнома ҳаводиси сиёсиву амниятии минтақаи ҷаҳон ва таъсири он ба авзои сиёсиву мафкуравии Тоҷикистон мебошад. дар ҳақиқат авзои сиёсиву амниятии минтақаи ҷаҳон оё ба раванди рушди ҷомеаи имрӯзаи мо хатар дорад? ҳама ин ва дигар паҳлӯҳои мавзӯъ ҳадафи барномаи мо қарор мегирад. бо мо бошед. ҳодисаҳои сиёсию амниятии ҷаҳон дар вақтҳои охир бисёр мавриди таниш ва муборизаҳои густурда қарор гирифтааст. ҷаҳонишавӣ ва пешрафти технологӣ таъсиррасон ба вазъи сиёсию амниятӣ ва мафкуравии ҷаҳон гардидааст, ки таъсири он барои муҳит ва фазои Тоҷикистон низ беаҳамият нест. имрӯз таҳмили андешаҳои бегона хавф дар иттиҳоди миллӣ ба миён овардааст. барои кишвари мо, ки пас аз ҷанги дохилӣ имконияти рушди босуръатро пайдо кардааст, ба таври куллӣ пас задани афкору ҷаҳонбинӣ бар зидди миллати мо кӯшишҳо харҷ гашта истодааст. ҷаҳонбиниҳои солҳои 1991 моро бо чунон авзое рӯбарӯ намуда буд, ки таҷрибаи он рӯзҳои талхро миллати мо дидааст. байни равандҳои ҷаҳонисозӣ ва нишондиҳандаҳои рушд робитаи мураккаб мавҷуд аст. ҳамаи омилҳои ҷаҳонишавӣ, ҳамкории молиявӣ, тиҷорат, сармоягузорӣ, пешрафти илмӣ, техникӣ ва муҳоҷират оқибатҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва экологии худро доранд ва ба таҳия ва татбиқи сиёсат дар сатҳи миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ таъсир мерасонанд. кишварҳои хурд, ки таҳти таъсири омилҳои номусоиди иқтисодӣ қарор доранд, худ аз худ наметавонанд ба даст овардани ин ҳадафҳоро таъмин кунанд. имрӯз мафҳуми ҷаҳонишавӣ ҳамчун як вожае барои бархурдории манфиатҳои бештар барои қудратмандони ҷаҳонӣ истифода мегардад. ҳарчанд ки мо низ дар ин раванд аз манфиатҳо орӣ нестем ва дар авзои вобаста он чӣ ки мо ба даст меорем андак манфиат ва молу мақоме аст дар баробари он чӣ ки мо аз даст медиҳем. агар мо худро дар тавсеаи ба истилоҳ ҷаҳонигароӣ ҳифз карда натавонем, ҳам шикасту парешонӣ ва ҳам гумномию гумроҳӣ дар миён хоҳад омад. имрӯз инсоният дар пешурои хеле аз мушкилотҳо қарор дорад. зеро асри 21 асри иттилоот, асри пешрафти технологияи иттилоотӣ ва дар айни замон иттилоъ муайянкунандаи сиёсати давлатҳо ва ҳукуматҳо шудааст ва иттилоъ махсус паҳн карда мешавад то афкори ҷомеаро, афкори мардуми кишварҳоро ба ин ё он самт диҳад. аз ин хотир мо дар шароити бисёр пуртазоде ҳастем, ки дар тамоми минтақаҳои олам ба ин ё он ҳадде бархурди тамаддунҳо, бархурди ақидаҳо ва бархурди арзишҳо ба миён омадааст. ва агар мо дар ҳамин чанд соли аввали асри 21 назар андозем, мо мебинем, ки афкори мардум ба куллӣ тағйир ёфт дар зери фишори расонаҳо ва иттилоърасонандаҳо. ва имрӯз бубинед кишварҳои шарқи наздик дар чӣ ҳол ҳастанд. ва аз ҳама барои мо дардовараш он аст, ки дар ҳамсоя кишвари мо Афғонистон, ки як кишвари ба мо ҳамсоя аст ва мо ҳамзабону ҳамфарҳанг ҳастем, мебинем, ки қариб 50 сол боз мусибат сари ин мардум аст. ва ин пеш аз ҳама бозии абарқудратҳо барои манфиатҳои геополитикӣ дар ин ҷо сурат мегирад ва дар ҳамсоя кишварҳои Афғонистон низ аз ҷумла дар Ироқ ва дар
шарқи наздик, Сурия, Лубнон, Миср, дигару дигарҳо мо мебинем ки то андозае устувории давлатҳо зери хатар рафтааст ва табиист ки ҳамин равандҳое ки дар ин кишварҳо ҳастанд кишварҳои дигарро бетафовут намегузоранд. аз ҷумла Тоҷикистон ҳамеша ба сарнавишти Афғонистон бетафовут нест. ҳанӯз соли 1993 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи амният, дар бораи сулҳу субот, барқарории сулҳ дар Афғонистон сухан карда буданд. он замоне ки ҳанӯз ҳеҷ кас бовар надошт ки дар худи Тоҷикистон оё сулҳ мешавад ё не. ва имрӯз мо мебинем ки пешгӯиҳо ва пешбиниҳои пешвои муаззами миллати мо воқеан ҳам ҷанбаи дурбинона доштанд ва ҷанбаи амалӣ доштанд. асри 21 таҳаввулоти навинро дар дунё ба бор овардааст. зеро сарҳадҳои миёни давлатҳо дар асри 21 монеаи иртиботи байни қишрҳои олам гардида наметавонад. интернет ва мавҷҳои алоқавӣ ба воситаи моҳвораҳо низоми иттилоотрасониро куллан тағйир додааст ва низоъҳои миллию минтақавӣ дар ин раванд бештар ба назар мерасад. имрӯз нақши барномаҳои телевизионӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар ҷомеаҳои муосир мавқеи актуалиро ба худ касб намудааст. асри 21 ки асри технология ва иттилоот аст, мавқеи васоити ахбори оммаро бисёр аҳамиятнок намудааст. дар ин аср тамоми қишрҳои ҷомеа хоҳ нохоҳ вобастаанд ба навъи нави иттилоотрасонӣ дар низоми модерн. ҷаҳонишавӣ ва равандҳои он моро водор месозад ки дар ин самт барои такмили барномаҳои телевизионӣ кӯшиш намоем, зеро имрӯз дар хонаи ҳар як сокини кишвар шароитҳои замони муосир таъмин аст. шабакаҳои телевизионии хориҷӣ ба воситаи мавҷҳои моҳвораӣ бинандагони худро беш аз беш зиёд намуда истифодааст ва дар ин масир барои роиҷ кардани мақсадҳои худ ҳар сохтору ташкилоту давлат тамоми саъяшонро анҷом медиҳанд. дар ҷаҳони сарди сиёсӣ ки ҷомеа ба як чолишҳои нав рӯбарӯ гарда истодааст ва ҷуғрофияи ноамниҳо то рафт густариш меёбанд, иттилоот мавқеи меҳвориро дорад ва дар ташаккули худшиносӣ ё мафкураи миллӣ ё ки мафкурасозиҳои миллӣ нақши иттилоот калидӣ аст. телевизион яке аз воситаҳои асосии таъсиррасонӣ дар олами иттилоот аст ва барои бунёди мафкураҳои миллӣ мавқеи бузург дорад. махсусан дар ҷомеаи имрӯзи Тоҷикистон ки мо акнун дар раванди бунёди мафкураҳои миллӣ мувофиқ ба давлатдории миллиамон қарор дорем, бояд аз васоити ахбори омма, махсусан аз шабакаҳои телевизионӣ ба таври густурда истифода барем ва дар барномаҳои телевизионӣ манфиатҳои миллию давлатӣ ва масъалаҳои меҳварсозиҳои мафкураҳои миллиро нақши калидӣ додем. вақте ки мо ба муҳтавои тамоми барномаҳои телевизионӣ дар тамоми ҷаҳон назар меафканем, мо мебинем ки телевизион яке аз муассиртарин воситаҳои ахбори омма аст. имрӯз ба афкори омма аз ҳама беш телевизион таъсир мекунад. дар баробари интернет, радио, матбуот, аммо телевизион чун ҳам дидашаванда аст ва ҳам иттилоъ пахшкунанда аст. аз ин хотир телевизион дар ташаккули афкори умум бисёр нақши муҳим дорад ва вақте ки мо мехоҳем ки ба афкори умум таъсир кунем, табиист ки мо бояд барномаҳоеро пешниҳод кунем ки дар хури завқи тамошобин бошад. имрӯз дар тамоми агар телевизионҳои пешрафтаи ҷаҳон нигоҳ кунем, ҳадафи аслияшон тарғибу ташвиқ аст. дилхоҳ барномаҳои кишварҳои пешрафтаро бинед, дар пасманзари он мо мебинем ки арзишҳои худи он кишварҳо, бартариҳои он кишварҳо тарғибу ташвиқ карда мешаванд. имрӯз ки мо аз ҳуқуқи озодии баён, озодии сухан мегӯем, мо наметавонем ки аудиторияро маҷбур кунем ки маҷбуран телевизиони моро тамошо кунанд, балки вай имконияти васеъи интихоб дорад. вақте телевизионҳо муваффақ мешаванд ки агар барномаашон ба ҳамин мардум иртибот гирад, яъне дарди мардумро гуфта тавонад, ҳаёти мардумро дуруст инъикос карда тавонад, пас дар ин сурат вақте ки мардум худашро дар оинаи нилгун дид, ҳаёти худашро дид, пас вай таъсираш бештар мешавад.
авзои кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ки онҳо худро кафили амният ва пойдоркунандаи сулҳу субот дар саросари ҷаҳон медонанд, бешак гувоҳи он аст, ки имрӯз дар раванди рушди технологияи муосир ва ба ин васила аз миён рафтани марзҳо ба воситаи интернет, ҷангҳои кибернетикии олами маҷозӣ метавонад дилхоҳ давлати рушдкунандаи ҷаҳонро дар як муддати кӯтоҳ ноором сохта, хушунати миёни ҳукумату халқро ба бор оварад. дар ин сурат оё кишварҳои ҳаммарз ва кишварҳои равобити зиҷдошта аз ин ошӯбҳо дар амон хоҳанд буд ё рушди босуботи худро метавонанд бемамоният идома диҳанд? албатта ин тавр нахоҳад буд ва ҳолати кунунии ҷаҳон ба мо низ таъсир хоҳад расонд, дар сурате ки бар зидди давлати мо низ имрӯз ҳар гуна таҳдиду хатарҳои пинҳону ошкор сар зада истодааст. ҷумҳурии Тоҷикистон кафили пойдории сулҳу амният дар тамоми минтақа дониста мешавад. аз ин рӯ зиракии сиёсӣ кафили пойдории амнияту сулҳу субот барои ҳар ҷомеаи имрӯз дониста мешавад ва ҷамъияти тоҷикони имрӯзро зарур аст ки зираку огоҳ бошад. агар ба авзои сиёсии ҷаҳон назар афкунем, тараф душвор мешавад ва таҳаммулпазирӣ дар сиёсати байналмилалӣ мавқеи худашро аз даст дода истодааст ва қудратҳои ҷаҳони аллакай шурӯи як ноамниҳо ё ки як зиддиятҳо ё ки як раванди таҳаммулнопазириро ба даст гирифтагиянд. ин ҳам бошад дар аз ибтидои асри 21 сар шуд ва то рафт имрӯз густариш меёбад. خب کشور ما در منطقه از نقطه نظر ژئوپلیتیکی در منطقه محوری قرار دارد که این آسیای مرکزی است و سر کشورهای آسیای مرکزی توجه قدرت‌های جهانی بیش از پیش گسترش پیدا می‌کنند. و از سوی دیگر ما در منطقه برخورد منفعت‌های قدرت‌های جهانی قرار داریم. و اگر نظر افکنیم جمهوری تاجیکستان از نقطه نظر سیاسی برای کشورهای پساشوروی دروازه طلایی امنیت به شمار می‌روند. چونکه ما سرحد طولانی‌ترین به کشوری را دارو هستیم که به چالش‌های سیاسی روبرو است و دوام نزدیک 40 سال آخر پورا میدان نبردهای سیاسی قدرت‌های جهانی شده است. این هم باشد افغانستان. و البته صلح، امنیت، آسایشتگی افغانستان برای جمهوری تاجیکستان در سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان یکی از مسائل کلیدی است و ما هوسمند هستیم، بیش از پیش توجه بر آن داریم که در افغانستان صلح و امنیت هر چه زودتر پابرجا شود، چون امنیت افغانستان امنیت کشورهای همجوار او است. وقتی که ما به همین تظاهرات هایی که در این کشور نظر میاندازیم، ما میبینیم که این اعتراض ها دو جنبه دارند. یکی این از سیاست داخلی سر میزند، دیگر کشورهای منفعت داره هستند که مردم یک دولت رو، مردم یک کشور رو بر ضد حکومت‌هایشان می‌خزانند. و دومی خیلی خفناک است، زیرا که وقتی که از بیرون اداره می‌شود، طبیعی است که در اینجا هم اطلاعی که صلح و ثبات رو خلل‌دار می‌سازد، هم مبلغ‌ها انتقال می‌شوند و این باعث آن می‌گردد که در جامعه نااستواری به میان آید، جامعه صلح و ثبات، پیشرفت و انکشاف جامعه خلل‌دار گردد. ولی در عین زمان اون اعتراض هایی که در این آن کشور سر میزنند و جنبه داخلی دارند، آن پیش از همه به بیشتری آنها بررسیدگی نکردن به طلبات مردم است و مردمی که طلباتش رعایت نمیشد، حق و حقوقش پایمال می شود. ما این را در مثال مثلا بعضی کشورهای اروپایی به مشاهده میگیریم که مردم اروپایی با وجود زندگی سیر و پر تلاش میکنند که از حقوق خود دفاع کنند. аз ҳама чизи муҳим барои ҳар як давлат сиёсати пешгирифтаи он мебошад. геополитика ва авзои сиёсию амниятии ҷаҳон бештар бо бархурдҳои дучор гашта истодааст ки омили он сиёсати пешгирифтаи худи онҳо мебошад. таҳлилгарон чунин андеша доранд ки сиёсати давлатҳо имрӯз бо хоста ва ҳадафҳои аксарияти халқ мутобиқ нест, зеро дар ин раванд ҳуқуқҳои башарӣ бештар поймол мегарданд ва аксарияти низоъҳои имрӯзро поймол шудани ҳуқуқҳои башарӣ ташкил медиҳанд ки дар бештар кишварҳои рушдкардаи дунё мо ин низоъҳои сиёсию амниятиро мушоҳида мекунем. иқтибоси гуфтаҳо аз дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш.
сулҳ ва амният афзалиятҳои мутлақи Созмони Милали Муттаҳид буданд ва боқӣ мемонанд. бо шарофати кӯшишҳои Созмони Милали Муттаҳид дар тӯли 75 соли таъсисёбии худ инсоният аз ҷанги сеюми ҷаҳонӣ канорагирӣ кард ва ба вазъияти фалокатовар нарасид. дар ҳамин давра ҳам мебинем ҷаҳон ҳамеша дар рӯбарӯи хатарҳо буд ва доманаи ҷуғрофияҳо густариш ёфта истодааст. аз баъзе лиҳозҳо назар афканем қудратҳои ҷаҳонӣ ҳатто аз доираи ҳамон барномаҳои амниятии Созмони Милали Муттаҳид фарохтар мераванд ва даст ба таҳриккориҳо мезананд. ин воқеияти рӯзи сиёсии авзои ҷаҳонӣ аст. имрӯз ҷонибҳои қитъаҳои олам ба қутбҳои гуногуни сиёсӣ тақсим шудаанд ва ҳар як қутб дар ин самт манфиатҳои худро пеш мебарад. ҳамкории васеъро байни давлатҳои манфиатдор ҷомеаи ҷаҳонӣ талаб мекунад. барои пешгирӣ ва хотима додан ба наслкушӣ ва ваҳшигариҳои оммавӣ пеш аз ҳама ҳар як давлат вазифадор аст. соҳибихтиёрӣ на танҳо давлатҳоро аз дахолати хориҷӣ муҳофизат мекунад, балки масъулияти давлатҳо барои некуаҳволии мардуми худ низ мебошад. хоҳиши халқиятҳову миллатҳои ҷаҳонро агар назар афканем, албатта марому мақсади онҳо ин ба вуҷуд овардани як сиёсати таҳаммулпазирӣ дар кураи замин аст. ин талаботи башарият аст ки бани одам аъзои якдигаранд, дар офариниш зия гавҳаранд, чӯ узве ба дард оварад рӯзгор, дигар рӯзҳоро намонад қарор. аммо раванди таҳаммулпазирӣ ин аз худи мардумони сайёра вобастагӣ надорад. ин аз доираҳои манфиатбори сайёра ки дар қураҳои гуногуни ҷаҳон зиндагонӣ мекунанд, аз доираи ҳамин манфиатхоҳони сайёра вобастагӣ дорад ва дар доираи ба ҳамоии манфиатҳо дар сиёсат як масъала аст. дар сиёсат дӯстӣ нест, манфиат аст. вақте ки манфиатҳо ба вуҷуд меояд, ихтилофҳо ба миён меояд. вақте ихтилофҳо ба вуҷуд омад, албатта доираи низоъҳо ва ё зиддиятҳо ҳам тораф густариш меёбад. дар сурате ин имконпазир мешавад ин масъала ки ҳамин ихтилофҳо аз байн мераванд ва барои ба вуҷуд овардани раванди ихтилофпазирӣ дар сиёсати байналмилӣ ва рушди таҳаммулгароӣ дар сиёсат бояд мафкураи дипломатии сиёсати солим ҷорӣ карда шавад. мафкураи дипломатияи сиёсати солим дар сиёсати байналмилӣ имрӯз дар масъалаҳои сиёсии ҷомеаи ҷаҳонӣ мавқеи меҳварӣ дорад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи олам бо талошҳои башардӯстонаи худ дар ҳама масири ҳаётан муҳими ҷомеа ҳамчун кишвари ташаббускор шинохта шудааст ва дар меҳвари ташаббусҳои Тоҷикистон наҷоти башарият қарор дорад. имрӯз ҷамъиятҳое рушд менамоянд ки дар бозиҳои сиёсии ҷаҳон зиракии сиёсии худро аз даст надода, дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ бо тамоми талош саъи худро анҷом медиҳанд.